ассалому алейкум дӯстони азиз. Ин барномаи хонаҳои фурӯшӣ мебошад ва дар имрӯза навормон пешкаши шумо 5та хонаи фурӯшӣ мегардад. Аз шаҳри Душанбе ва боз дутаи дигар аз ноҳияи Рӯдакӣ ҳам ҳаст дӯстони азиз. Инчунин мошини фурӯшӣ ҳам дар имрӯза навормон ҳаст бо нархи амагӣ 57 000 сомонӣ. Барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои навимо бохабар бошед. дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё инки Telegram муроҷиат кунед. бисёри бад гап намезанем, рафтем. якум сар мекунем аз хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар наздики донишкадаи санъат ҷойгир мебошад. дӯстони азиз, ду хонага бо масоҳати 52 метри квадратӣ дар чорум ошёнаи бинои советӣ. худи бино аз 4 ошёна иборат мебошад. дӯстони азиз, хона бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. срочна фавран пул лозим аст менависад соҳиби хона. нархаш 590 000 сомонӣ. боз арзон мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аз номи канали Дом Тиҷей. барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед. рақамҳои соҳиби хона WhatsApp доранд. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, назди бозори Кушонёнда ҷойгир мебошад. хона аз 2 ҳуҷра иборат буда, масоҳаташ қариб 60 метри квадратӣ мебошад. дӯстони азиз, дар якум ошёна ҷойгир мебошад. худи бино аз 2 ошёна иборат аст, назди бозори Кушонёни шаҳри Душанбе. хона бо қулину пардаҳош фурӯхта мешавад ва нархаш бошад 480 000 сомонӣ. срочна фавран фурӯхта мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аз номи канали Дом Тиҷей. барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед. рақамҳое ки охирашон 0360 мебошад WhatsApp доранд. дӯстони азиз, барои ҳамин марҳамат. ва дӯстони азиз, соҳиби ин хона боз як мошини фурӯшии дигарам доранд. Портер 1 соли барорижи 2001 мебошад. 6 баллони нав дорад. салон свежӣ менависад соҳиби мошин. нархаш 57 000 сомонӣ. боз савдо дорад барои харидорҳои аниқ. мошин ҳуҷҷати солона дорад, утилизатсияам дорад, фақат мешиниву кор мекунӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран аз номи канали Дом Тиҷей. барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед. рақамҳое ки охирашон 75 мебошад WhatsApp дорад. барои ҳамин марҳамат дӯстони азиз. ҳавлии фурӯшӣ дар маҳаллаи Ҷӯйбодомда ҷойгир мебошад. обу барқ дорад менависад соҳиби хона. хонара полни холӣ мекунем. коробкаяй хона 2 ошёнагаяй 5 дар хона дорад. кухня, гостивой, зали калон, як санузел дар якум ошёна дорад, як санузел дар дуюм ошёна. 3 сотиқ замин аст. боз як хона алоҳида дар ҳавлӣ ҷойгирай, ремонт кардагӣ тайёр. нархи ҳавлӣ бошад 570 000 сомонӣ. септик кардагиян дар ҳавлӣ канализатсия ҳаст. дӯстони азиз, барои ҳамин марҳамат. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. рақамҳои Россия WhatsApp доранд аз номи канали Дом Тиҷей. барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед. 3 сотиқ замин ва 5 дар хона дар маҳаллаи Ҷӯйбодом бо нархи 570 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Шарафда ҷойгир мебошад. бари радиостансия. хона дар ҷои беҳтарин қарор дорад менависад соҳиби хона. 16.5 сотиқ замин дорад. нархи хона бошад 1 800 000 сомонӣ. хона пад абои ремонт кардагия. хонара кадоме мехарам, мувофиқи дилуш ремонт мекунам, метумуш менависад соҳиби ин хона. боз як ошхона, анҷомхона ва ҳамоми беруна тайёр карда метиюм. боз нархи хона муомила дорад. оби давлатӣ то пеши хонара омадагия. агар хоҳад соҳиби хона дароварда метиюм, агар хоҳад качай бароварда метиюм. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аз номи канали Дом Тиҷей. барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед. дарозаи замин дар тарафи роҳ мебошад. дар замини ин хона боз 4 дар хонаи дигар аст. дӯстони азиз, ба ғайр аз 5 дар хона боз 4 дар хонаи дигарам ҳаст. барои ҳамин марҳамат. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран аз номи канали Дом Тиҷей. зан занед, пурсон шавед.
хунаи фурӯшӣ дар ноҳияи рудакӣ дар гардиши фабрика ҷойгир мебошад. 3 хонага бо масоҳати 65 метри квадратӣ дар 5 ошшонаи бинои новостройка. худи бино аз 8 ошшона иборат мебошад. бино лифт надорад, аммо техпаспорт дорад. дӯстони азиз, хона бо таъмири нав таъмин аст. баъд аз таъмир ҳеҷ кас зиндагикардагӣ нест. нархаш 535 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. рақамҳои соҳиби хона ватсап доранд. марҳамат дӯстони азиз, дар наздикии хона ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.